Ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, хуш омадед ба канали мо. Субҳ ба хайр дӯстони азиз. Аз дидори шумо хеле шод ҳастам ва шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо моро ҳамроҳӣ мекунед. Видеои имрӯзаи видеои мо аз тайёр кардани субҳона оғоз ёфт. Оз ман субҳонаро тайёр мекунам. Имрӯз кори ма бисёрай, бояд чӣ анҷом бурам. Баъд шуморо якҷоя мегирам, мебинед, бо шумода нишон метам чӣ кор карданим, чӣ нақшаҳо дорам тӯли рӯз. Агар каседа писандай, марҳамат мара ҳамроҳӣ кунед, то охира видеои моро тамошо кунед. Баъд мебинед ки имрӯз чӣ навигариҳо мешавад. Ин рецепти субҳона ҳастай дар канал, фақат ки ҷада шир якҷоя кардагӣ ҳастем. Ана бине касое ки мефурашонам мисол маъқулай, марҳамат тайёр кунед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, ман имрӯз корум бисёрай. Ози вай рафтестам, автовокзал рафтестам. Автовокзал ба мақсади ба навор гирифтани якчанд бор рафтестам. Чӣ хеле медонед, канали ма абзор буд, бисёртар ами бозора нарху навора нишон медодам. Авая ози ки бозоро маҳкамай, гуфтам автовокзал бурам, шояд ки уҷа кушодагӣ боша. Бо намедонам. Уҷода ман аз секонд-хенд анами пастели билиёи нав дида будам. Ҳавая гуфтам бурам анами пастели билиёро абзор кунам, агар боша. Нарх навоша шумода фаҳмонам. Ира марҳамат касое ки мехоҳанд ҳамроҳӣ кунед мара. Мерем, мебинем, боша. Ман шумода ба навор гирифта гап мезанам чӣ чанд сумай, чӣ хелай. Хулоса амихе. Ҷа ман расидам автовокзалда. Одам бисёрай, шояд ки бозор кор кардестай. Ира бинед, даиҷа олуча 10 сомон буда, дӯстони азиз. Олучаву анами чизора пирсидам 10 сомон. Бодринг 2 сомон, шир литрш 5 сомон. Амранги ам пешои хонаи мо. Я литрш 5 сомон. Агар 1,5 литра гирӣ 7 сомон будай. Бақлашкада. Хулоса ина ҳоз медроем бозор, мебинем бозор кор кардестай. ҷои ма дар кори кор кардестай накардестай намедонам. Касе намедона, ина бозори автовокзал. Бинед. Иҷа ҷои вай будай, появзолфурӯшӣ. Вале дурушта продуктовый магазинай. Магазини хӯрокай. дӯстони азиз, ман хона рафтестам, ҷои кор рафтестам. Аниқтараш бозор кор мекуна, ҷои хӯрокаш фақат ҷое ки мада дар кор буд, ҷои либосаш, ҷои немисол пастели билиёш буд. Анами чизош кор накардестай. Маҳкамай гуфтан то якума маҳкамай то 1 июна, вале ҳози номаълум. ози ман рафтестам кор. Дасти холӣ нарам, гуфта ай бозор олуча гирифтаму хона рафтестам, кор рафтестам аниқтараш. Яна бинед иҷора касое ки аз анами тарафи профсоюзет, марҳамат тамошо кунед. Чиқа ҳама ҷо хушрӯ шидай, навигарӣ шидай. ина бинед дӯстони азиз, ҳама ҷо сабзазор. Тамошобинони азиз, кор имрӯза кор анҷом ёфт. оз ман хона рафтестам соат 5 бегаҳа, як бора ҳаво намихе торик шид, шамоли сахт сар шид. оз бинед чангу туфанга бинед иҷара. Бо да чи уқана омадестай, да ами видео уқана омадестай. Да видеои мо уқана омадестай, вале аз наздик чӣ қадар ҳамҷа ваяй чангу шамолу оз магазин медрум, айҷа магазини хӯрокай ада чӣ мегирам, хона мерам. Иҷа дӯстони азиз, ман дар хонаям омадам ки иҷада вай кардестиян. осияра суратҳои кӯдакиша мондиян, да телевизор мондиян флешкартада. Ҳавая тамошо доранд кӯдако. Рости осия чӣ буд? Кӯдаки аввал буд. Ҳамаи ами сурату чизе ки ҳаст ами осияра гирифтагием. Дар иҷада тамоман сурати Сабрия нестай. Бибиҷон якта ё дута сураташ аст тамом. ҳавора бинед чӣ қадр торик шид, вай шид. Абри сиёҳ гирифта мара. шояд ки борон бора. бинед осияи мора чӣ хеле
ҳами ҳар як қадамша сурат мегирифтем. баъд оҳиста оҳиста инаи кӯдакора вообще сурат намегирем. рости гап ина шумоем мехелед мехенестед. аввала ин кӯдака чӣ хеле мекунӣ, ҳама чиз ҳавас мекунӣ. ози ман бояд шом тайёр кунам, авқот тайёр кунам. ман шуморо нишон метам чӣ хеле авқот карданӣ ҳастам. баъд мефаҳмонам. ҳавора бинеде я борон бура ҳама ҷо тоза шава. дӯстони азиз, ман имрӯз тасмим гирифтам ки шумода бешбармак кунам. бешбармак и авқоти миллии, хӯроки миллии мардуми Қазоқистону Қирғизистонай. иҷада ранги анамин хомшӯрбое ки хидмон мекунем. анам хе хомшӯрбо мекунед аввал. баъд ози ман нишонтон метам. баъд ояндаш бо чӣ кор кардан дар корай. бинед хомшӯрбои мо тайёр шудагиай. иҷада хомшӯрбои мо хеле шудагиай, тайёр шудагиай, ҳама чиш пухтагиай. баъд яки пухтам аями маҳсулоти дuri хомшӯрбо ҳама шада ялали ами маҳсулоти дурунша мегирӣ. иҷа бояд нахуд наандозӣ, вале мо нахуд нандохтем. ба маза шава гуфта тоҷикӣ кардемша. ана бинед гӯшту картишкаву савзиву дигар чизода намери ҳамаша мегирӣ. баъди пухтанаш дар лайли ҷудогона мегирӣ. айдуруя мо авқот фақат обуш мемона. баъд вай оби ӯ авқода ҳози мо бешбармакмона тайёр мекунем. ана бинед ана бульёнаш ана мехе бояд холи мона. ҳамо обчаи авқот чӣ мекунем? ози чиша хамирша мепазем. чӣ хеле ки меган хамирша друида мепазем. ба ман шумода гап мезанам чӣ хеле бо мекунем. холоса ҳам хеле дӯстони азиз бешбармак инам чӣ хеле ки мо ошу ҳама чизомон дар рӯи ами ваяй дамаракомон рӯи дастархон дастай. иёям анами мардумам ами хела ягон тӯи маракашон бе анами хӯрок намегзара. ина иҷада тупай лахлах мекунем. чӣ хеле ки мо мегем иҷа мо чоркунҷа реза кардагем. шумо метавонед шакли дрозаку дигар хебо реза кунед. и звола ями оддие ки ями ову мисол орд кати мешурӣ ам хеле звола яй. фақат ки ами ҳар хел шакле ки мехоҳед ам хел шумо метавонед ира бубиред. иҷада мо ранги чӣ биридагӣ лафка хулоса тупай лахлахаи ҳам хел мебирем тайёр мекунем. ана ози амира гирифта ина бинед дӯстони азиз. ана мира гирифта дар оби анамин хомшӯрбо мепазем. дар оби анам шӯрбои хидмон. ана дӯстони азиз иҷада ваи мо тайёр шид. чизи мо бешбармаки мо тайёр шид. иҷада асосан бояд гӯштуш чиқа бисёр боша. вале чӣ хеле медонед гӯшт 55 сомонай. ана миқа кадемо ана ӯ мардумда ҳами болошда беҳад гӯштуш бисёр ай вақте ами хӯрока мепазан. баъд бешбармак гуфта ами 5 панҷа бояд кор бирава. ами номи ами авқот яъне ба даст мехӯрӣ. ина маҳсулотоша будаи иҷа гирифтам да ялали дигар. яъне ки ами ду авқоти хидмон мешава бешбармак. яъне хомшӯрбову анами тупай лахлаха мегирӣ якҷоя мекунӣ мешава бешбармаки мардуми қазоқу қирғиз. намехе тайёр шид имрӯза хӯроки мо. касое ки маъқулашона марҳамат бикунед. боварӣ дорум ба шумо писанд меояд дӯстони азиз. ози мо ира камакак чӣ мекунем? тоҷикӣ мекунем. ина нигоҳ кунед чака меандозем барое ки амхели мо мардум тупаву амхели чизора бечака тасаввур карда наметонем. зеро ки бо ба мазатар меша хиёл мекунем ба чака. ва ё бо мардум чӣ дора махсус табақ дора. табақҳои чӯвии дароза ки хе поча дора. видеора чанд шама тамошо кардам барои ами авқота дидам рецептоша. ами дидам ки ам хеле мекунанд. баъд баъзеҳошон ами калбасаҳое ки аз асп мекунанд аз гӯшти асп ҳавая меҷӯшонанд. ҷое ки ина гӯшта мепазӣ ҷои ана вайда ҳавая меҷӯшонанд. чун хизӣ меган чӣ меган
ҳавая мепазанд, баъд оби ана вайда мепазанд ҳами чиза, ҳами тупара. Ана иҷада бульёнша ҷудогона мегиранд. Касое ки мехоҳанд, мисол овушам мехӯранд. Ина вайда косада ҷудогона ман овардам бульёнша. Ина дӯстони азиз, ман ира чашидам беҳад ва беҳад бамаззаи хушрӯ меомадай. Ина мин бешбармак касое да маъқулай боварӣ кунед, тайёр кунед. боварӣ дорам ки ба шумо писанд меояд. Ина иҷа ҳама чизша ай болош мондем, якҷоя кардемша. И маззаш маззаи аҷоиб буд омад дӯстони азиз. Чӣ хеле меган? Ана вай кунед. Шумо ҳам бикунед дӯстони азиз. Бо иштиёи таом касоне ки хӯрда истодаед, боварӣ дорам ки ба шумо низ писанд меояд ҳамин намуд хӯрок. ана духтарои ман авхот хӯрдан, иҷада чӣ кардестиян? Пуфак бозӣ кардестиян. иҷа овозои хучона мемонам гуфтам. бо додубой бисёр кардагӣ ҳастам. як овозашон намешавад. ози хайр, ман овози хма мекушам, бо овози иёра мемонам дӯстони азиз. ба касе писанд омад имрӯза видео, мондани лайка фаромӯш накунед. хайр, то видеоҳои оянда дӯстони азиз, моро интизор бошед. Май, сабиш лайк монет бугу. Сабиш лайк монет бугу. Лайк монет бугу. Лайк монет. Нака гудака. Бибима. Био. Био. Бесто, бесто. Кани маранько мама бугу. Биби ҷо мама. Папа. Биби. Бобо. Дада. Пока-пока.